شب رفت و عالم روز شد، نور و صفا پیروز شد. عالم وفا آموز شد، نوروز شد، نوروز شد. درود و پیام ما نثارتان باد بینندگان گرامی. قدوم نوروز گلبسر را به دنیای وحدت و دوستی، به سرزمین زیبا و برنا و شکوفا، به ملت تمدن آفر و تشبسکار، به ملتی که این جشن را جهانی کرد و شکوه و شامت و عمر دوباره بخشید مبارک میگوییم. نوروز جهان افروز امثال طبیعت شکوفا عزیز و در ذهن و زمین همه ابدی است. بینندگان گرامی، برنامه امروزه صبح تاجیکستان را که بخشیده به جشن نوروز عالم افروز تهیه شده است پیشنهاد شما می نمایم. متخصصان مرکز آب و هواشناسی وضع هوای کشور را برای امروز 20 مارس سال 2022 چنین پیشگویی کردند. در شهر دوشنبه روزانه هوا 11 سانتی، شبانه 3-5 درجه گرم می شود.
ҳаво дар шаҳри бохта рӯзона 13-15, шабона 4-6 дараҷа гармӣ пешгӯӣ шудааст. гармии ҳаво дар шаҳри хуҷанд рӯзона аз 8 то 10, шабона 3 то 5 дараҷа мерасад. ҳаво дар шаҳри хоруғ рӯзона 5-7, шабона 1-2 дараҷа гарм аст. имрӯз дар ноҳияи рашт ҳаво 3-5, шабона 1-2 дараҷа гарм мешавад. гармии ҳаво дар шаҳри кӯлоб рӯзона аз 10 то 12, шабона аз 2 то 5 дараҷа мерасад. дар ноҳияи данғара рӯзона 10-12, шабона 3-7 дараҷа гармӣ пешгӯӣ шудааст. рӯзона дар ноҳияи 5 ҳаво 13-16, шабона 2-5 дараҷа гарм аст. дар шаҳри исфара давоми рӯз 5-6, шабона 2-5 дараҷа гармӣ пешгӯӣ шудааст. гармии ҳаво дар шаҳри турсунзода рӯзона аз 10 то 12, шабона аз 2 то 7 дараҷа мерасад. субҳ медамаду нури хуршед ҷаҳонро гарму равшан мекунад. зиндагӣ бо ҷилои тоза, бо орзуҳои нек ва бо сухани нав оғоз мешавад. сухан беҳтарин гавҳари ганҷинаи ҳастист. сухани хуш дар саҳаргоҳон илҳомбахш аст. идораи барномаҳои субҳи тоҷикистони телевизиони тоҷикистон барои дарёфти баррандаҳо ва хабарнигорон озмун эълон менамояд. чеҳраи зебо, нутқи бурро ва донишу маҳорати баланди эҷодӣ доред? пас биёед, мо шуморо ба ҳамкорӣ даъват менамоем. ҳунари баланди суханварӣ ва хабарнигорию ровигӣ доред? пас ба мо муроҷиат намоед. наврӯз оғози сол ба эътидоли баҳор аст. ба он хотир рӯзи наваш мегӯянд, ки соли нави миллии тоҷику тоҷикзабонон баробари вурудаш оғоз меёбад. наврӯз нишонаи мардуми наку ва накусиришт аст. фараҳ бардоштан аз суруру нишоти мардум, шод будан аз шукуфоӣ ва ороиши гулу гиёҳҳо, оростау перуста нигоҳ доштани хонаву дар башорат аз сиришти пок ва хиради азалии офарандагони ҷашни хуҷастапай мебошад. хонатаконӣ яке аз оинҳои наврӯзӣ аст. бо баргузории ин маросим мардуми тоҷик хонаи худро тоза мекунанд, то аз бадбахтиву нороҳатиҳои соли гузашта раҳо шаванд ва соли нави аҷдодиро бо покиву хушӣ истиқбол менамоянд. фалсафаи хонатаконӣ дар наврӯз он аст, ки давоми сол дар хона ҳар бадӣ ва ҳар балое бошад, аз хона берун карда шавад. бо он хотир ҳама чизҳои хонаро метаконанд, ки аз бадиҳои соли гузашта асаре намонад. бонувон барои тозаву озода намудани хонаҳо дару тирезаҳоро мекушоянд, курпачаҳоро офтоб медиҳанд, метаконанд, зеро мегӯянд, агар соли навро дар хонаи тозаву озода пешвоз гирӣ, ҳамон покиву тозагиро меорад ва умуман тозакориву ба хушӣ истиқбол гирифтани рӯзҳои баҳорӣ ҳам суннатҳои наврӯзи некпай аст. зеро ин амалҳо ифодакунандаи он аст, ки миллати тоҷик аз азал тозакору созанда буд ва дорандаи ҳамин хислатҳои наҷиби инсонӣ хоҳад буданд. ҷашни наврӯз ҷашни баҳамоиву сарҷамъӣ ва созандагиву бунёдкорӣ аст. ҷашне аст, ки бо огоҳонидан моро аз таърихи дури миллатамон водор месозад, ки ояндаи дурахшону накӯро барои худ бунёд созем.
дар замоне ки инсон фотиҳи қуллаҳои баланди илм аст, фарҳанги воло, сунату анъана ва фалсафаи беҳудуди ҷашни Наврӯз боло мегардад. қабул шудани қадномаи идораи ҳифзи мероси фарҳангии Созмони Милали Муттаҳид ЮНЕСКО вобаста ба мақоми байналмилалӣ гирифтани ҷашни Наврӯз барҷастатарин шоҳиди ин ҳақиқат аст. боиси ифтихор аст ки ҷашни Наврӯз ба Наврӯзи байналмилалӣ табдил гардид ва оламгир гашт. наврӯз ҷашни олам одам, ҷашни офариниши табиат ва ҷашни эҳёи табиат ё худ ҷашни пирӯзии нур бар зулмот аст. наврӯз аз дигар ҷашнот тафовуташ дар он аст ки воқеан дар маркази он фарҳанги башардӯстӣ, дур кардани синаҳо аз кинаҳо ва сарҷамию итtifоқӣ ва дар маҷмӯъ ҷашни деҳқон аст ки бо нияти фаровонӣ ҳамасола таҷдид мегардад. наврӯзи хуҷастапай ҷашни хайрхоҳиву хайрандешӣ бо гуфтору пиндори накост. густурдани хони наврӯзӣ ва оростани он бо ҳафсину ҳафшин нишони хайру баракат аст. дар ҷашни наврӯз хӯрокҳои миллӣ аз гиёҳҳои шифобахш омода шуда зеби хону кошонаҳост. мардум он чӣ ки доранд рӯи хони наврӯзӣ мегузоранд, бо он нияте ки тамоми сол файзу баракат ва суруру нишод бо онҳо бошад. наврӯз пеш аз он ки як ҷашн ё маросим бошад, рамзи меҳру муҳаббати инсонист, василаи дур кардани кинаву адоват мебошад. ҳамин инсонгароии наврӯз аст ки дар дарозаи таърих новобаста аз фишору маҳдудият ин ҷашни аҷдодӣ то замони мо расидааст. талош намоем ки ҳамаи унсурҳои ин ҷашни зебои миллиро такмил дода дар шакли комил ба наслҳои оянда мерос гузорем. наврӯзро ҷашни деҳқон ва зироаткорон низ мегӯянд. аз ин рӯ дар ин ҷашн хӯрокҳое омода менамоянд ки дар он зироати донагӣ бештар истифода мешавад. ҳамаи хӯрокҳое ки барои наврӯз омода мешаванд маъмулан аз гандум омода мегарданд. суманак беҳтарин намунаи онҳо мебошад. анъанаи наврӯз ин гулгардонӣ, даҳаи наврӯз, хонатаконӣ, ҳафсин ва ҳафшин, бозиҳои миллӣ ва пухтани хӯрокҳои наврӯзӣ мебошад. суманак як нав хӯриши наврӯзист. 2 ҳафта қабл аз ҷашни наврӯз мардум дар хонаҳояшон дар табақҳо гандумро шуста месабзонанд ва рӯзи ҷашн пешниҳоди мардум мегардонанд. он ҷо ҳамроҳ бо занҳои дигар дар деги калони суманак мепазанд. дар тоҷикистон модарон 4 нави суманакро омода менамоянд. суманаки декчагӣ ки онро бештар меҷӯшонанд ва ба монанди ҳалво омода мекунанд. суманаки нонӣ навест ки ба оби омодагаштаи сабзаорт ҳамроҳ намуда кулча тайёр мекунанд. онро асосан дар танӯр ба болои лаълиҳои оҳанин гузошта дар болои лахчаи оташ мепазанд. далда як нав таоми наврӯзӣ аст ки аз ишкамба, почаки гов ё гӯсфанд ва 7 намуди зироати донагӣ аз қабили гандум, ҷав, лӯбиё, нахӯд, кунҷит ва мушунг омода мешавад. зеро рақами 7 рамзи хуб аст ва бояд ба хӯроки наврӯзӣ 7 намуд зироати донагӣ илова намоем. ҳамаи маҳсулоти номбаршударо дар зарфи калон якҷо карда ба он оби бисёр илова менамоянд ва дар муддати як шабона рӯз онро дар оташи паст омода мекунанд. گندم میشویم بعد میچکیم در دیگ میدوزیم گندم که بخ بعد اینا برگ ریزه میکنیم برگوشه بعد میدوزیم تیار میشود گندم جوشه نمیچکیم. оши бурида ё угро дар наврӯз ҳамчун рамзи умри дароз ва хушӣ омода карда мешавад. ин нави таом аз растаниҳои фоидабахш ва зуволаи бурида омода мегардад. дар бештари минтақаҳои мамлакат онро бо навъҳои гуногун омода мекунанд. дар ҷашни наврӯз мо ҳамроҳи ҳамсоягон хеле таомҳои миллӣ омода мекунем. талай бурида яке аз таоми қадимаи мардуми тоҷик аст. хеле лазиз ва манфиатбахш аст. мо вақте ки ҳамин гуна таомҳоро омода мекунем хеле хушҳол мешавем ва мехоҳем ки насли ҷавон омода кардани таомҳои миллиро омӯзанд. ин таом ба ҳама писанд аст ва дар ҳама минтақаҳои тоҷикистон омода карда мешавад. дар ҷашни наврӯз боз чандин хӯрокҳои миллии дигар низ омода карда мешаванд. ин таомҳо аз гузаштагон ба мо мерос монданд.
کوچی را همه خیلی تیار میکنیم. در دیگ قوا میدوزیم، علوه میمونیم، قوا جوش میوید، نمک هم میپرتویم، نمکش هم میچشیم که هم سواد باشه. بعد قوا برداریم با در یگان جوگه میگیریم. جوش پختک با یک طبق دیگه دمش میدوزیم. بعد میبرداریم. ایرا با ملکه میخورن یا خیلیش برغنی زرد میخوره و شیر میخوره. کوچی ما اومده شین از ما کوچی را میبرداریم. مас тавассути ҷашни наврӯз қадимтарин анъанаву суннатҳои мардуми тоҷик аз нав эҳё ва барои ояндагон тарғиб шуда истоданд. سمنک رمزی بهاران دارده، حلاوت در تن و بر جان دارده. های اوچه بیا یک دو سخن میرانیم، های گندم بیار که سمنک میمانیم. نوروز ای خجسته ترین روز روزگار، نوروز ای برابری روز و شب. درود ای جشن آفتابی پیروزی فرو، در سرزمینی دایره بزمی کهن سرو. ای جشن آب و آتش و خاک و هوا زهی، آیین سبزی سبزه و آینه امید. شاگون پاک پاک و نیکوترین شگون، در نوده کبود شکوفایی سپید. نوروز ای پیام پگاهی روشنی، دروازه های بسته بر رویت کشاده ایم. در خانه تکیده خود از غم جهان، پیش تو باز سفره روزی نهاده ایم. نوروز ای همیشه بهار، ای همیشه سبز، از آرزوی بخت هزاران هزار سال می جوشد آرمان تو در خون تاجیکان. نوروز زادنامه فرهنگ باختر، نوروز زادروز همایون تاجیکان، نوروز زادروز همایون تاجیکان.
наврӯз яке аз ҷашнҳои маъруф ва бошукӯҳтарини мардуми тоҷик буда аз сапедадами фарҳангу тамаддуни ориёӣ то ба имрӯз новобаста ба вазъи сиёсӣ, иқтисодиву иҷтимоӣ ва идеологии давраҳои таърихӣ дар байни мардуми мо бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил мешавад. Тантанаҳои ҷашни наврӯзӣ дар тамоми гӯшаву канори кишварамон бо шукӯҳи хос идома доранд. аз ҷумла дар донишгоҳи миллии тоҷикистон ҷашни наврӯзро бо дастовардҳо ва навгониҳои илмӣ истиқбол намуданд. саҳни муассиса ва наврӯзгоҳ базмгоҳи бузургеро мемон ки бо шиору овезаҳои ҷашни наврӯзи байналмилалӣ муборак бод ҳамватанони азиз, наврӯз шуд ҷаҳонӣ, наврӯз муборак ва дигар шиорҳои ҳуввияти миллӣ дошта оро дода шуда буданд. кафедра ва факултаҳо бошанд, дар ду тарафи роҳрави донишгоҳ суфра устурдаву дар гӯшаҳои вижа дастовардҳои таълимию методии илмӣ ва эҷодии устодону донишҷӯёнро ба намоиш гузоштанд. ҷашни наврӯз дар замони соҳибистиқлолӣ дубора эҳьё гардида, миллати кӯҳанбунёди тоҷик аз ҳастӣ ва мақоми волои хеш дар арсаи байналмилалӣ ба оламиён бори дигар мужда расонд. саъю талошҳо ва заҳматҳои пайвастаи пешвои миллат буданд ки тоҷиконро дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун миллати тамаддунофар, халқи сулдӯсту ваҳдатофар ва кишвари ташаббускору бунёдкор шинохтанд ва эътироф карданд. инчунин бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз дар филиали донишгоҳи миллии тадқиқотии технологии мисис дар шаҳри душанбе бо иштироки олимону донишмандон ва донишҷӯёни муассиса ҷашни хуҷастапаи наврӯз дар сатҳи баланди ташкилию эҷодӣ ва дар доираи арзишҳои миллию фарҳангӣ, суннатҳои наврӯзӣ ва барномаҳои фарҳангӣ баргузор гардид. дар як гӯшаи наврӯзгоҳ ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои миллӣ, дастовардҳои илмию тадқиқотии олимону донишҷӯён гузошта шуда буд. сипас барномаи идона аз ҷониби аҳли ҳунари донишгоҳ пешкаш шуд. аз ҷониби донишҷӯёни донишгоҳ шеъру сурудҳо дар васфи баҳору наврӯз қироат гардиданд. мояи сарбаландии мост ки имрӯз ин ҷашни таърихиро дар замони рушду шукуфоии тоҷикистони азиз, ваҳдату якдигарфаҳмӣ, афзун намудани дастовардҳои соҳибистиқлолии мамлакат таҷлил менамоем. аз ин рӯ ҳар фарди бо нангу номуси ватанро зарур аст ки бо нерӯи дучанд барои ободии ватани азизамон сайъу талош намоянд.